салом дӯстон, YouTube саҳифаи интернете ки дар як рӯз миллионҳо одамон аз тамошояш ҳаловат бурда ба худ як чизи лозимиро мегиранд. YouTube аз забони англисӣ гирифта шуда маънояш шумо телевизор мебошад. ин портал ба шумо имконияти тамошои клипҳо, филмҳо, боркунии видеоҳо ва навиштани фикрҳои худро, оиди видео ва тақсимкунии наворҳо ба дӯстон ва ҳатто пул кор кардан бо гузоштани рекламаҳои автоматиккунидашуда дар саҳифаи худро медиҳад. ҳозир шумо савол мекунед ки чӣ хел пул кор кунам. барои пулкоркунӣ ба шумо лозим аст сараввал мақсади худро гузошта видеоҳоятонро бароред ки ба мардум писанд ояд ва баъди 1000 обуначӣ шумо метавонед ба агентствои рекламаҳо яъне AdSense хабар бидиҳед. бародарон, камтар мо аз мавзӯъ берун шудем ва ман дар комментария як мавзӯъ мегузорам дар бораи пулкоркунӣ дар YouTube. шумо дар он ҷо суолҳоятонро баён кунед ва мавзӯъро сар мекунед. рафтем. шабакаи умумии ҷаҳонии YouTube-ро кӣ сохтааст ва муаллифи YouTube бо чӣ корҳо машғул буд? муаллифони YouTube ин се донишҷӯи программасозӣ бо таҷрибае мебошанд ки дигар хел ҳам гӯем донишҷӯҳои дирӯза Ҷовид Карим ва Чад Хёрли ва Стив Чен мебошанд. он вақтҳо онҳо қобилияти кор дар системаи PayPal-ро доштанд. онҳо пеш аз ҳама дар интернет сайти худро бо номи YouTube моҳи феврали соли 2005 боз намуданд ва дар он як видеои 18 сониягии ҳамкорашон ки дар боғи ҳайвоноти Сан-Диего кор мекард бо формати флеш видео гузоштанд. ин видео дар ҳаёти YouTube якумин видеое ба ҳисоб меравад ки ҳамагӣ 16 сония вақт дошт. формати флеш видео ин формат ҳаҷмро каму сифаташро хуб тасвир медиҳад. ин видео якумин дар ҳаёти YouTube мебошад ва баъдан видеоҳо зиёд шудан гирифтанд. гапро дароз намекунем. пас аз чанд моҳи бозшави YouTube қариб 6 миллион тамошо гирифт ва ҳамин хел машҳур шудан гирифт. акнун фаҳмо шуд ки кӣ YouTube-ро боз кардааст, вале айни замон инҳо ба YouTube алоқае надоранд, чунки баъди озадор шудани YouTube дар моҳи ноябри соли 2006 YouTube-ро бо маблағи $1 миллиард ширкати Google харидорӣ намуд. то ин муддат Google дар YouTube бисёр шохаҳоро боз кард. аз он ҷумла ҳар як шахс метавонад видео гузорад ва ба дигарон бифиристад ва комментарию лайк гузорад ки инҳо пештар набуданд. то ин вақт YouTube қариб $400 миллион ба соҳибони шабакаҳо, аз он ҷумла ба шабакаҳои тоҷикӣ додааст ки ин хело маблағи калон дар як вақти кӯтоҳ ба ҳисоб меравад. дар ин рӯзҳо бошад ширкати Google ки яке аз соҳибони YouTube ба шумор меравад, қариб ки 70% интернет магазинҳои тамоми дунёро роҳбаландӣ мекунад ва нархи худи Google дар ин рӯз зиёда аз $650 миллиард ташкил мекунад. хайр, тамошобинои гиромӣ, агар мо ба қалби пур аз меҳри шумо як чизакеро аз ин барнома ҷой карда тавониста бошем, мо аз ин хеле хурсандем. матнро сабт кард ва ороиш дод шӯҳрат аз шабакаи Taj Style. хайр, то барномаҳои дигар.